салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди иммунитет, паст шудани иммунитет, сабабҳои паст будани иммунитет ва бо кадом роҳҳо онро баланд кардан мумкин аст ба шумо каме маълумот диҳам. Дар аввал бояд шумо донед ки худи иммунитет чист. Иммунитет ин системаи муҳофизатии организми мо мебошад, яъне системае мебошад ки организми моро муҳофизат мекунад аз ҳама гуна вирусу, инфексию, бактерияҳо ва намегузорад ки ҳама гуна бемориҳое ки ҳастанд аз ҳад зиёд ба организми мо ворид шаванд. вақте ки иммунитети инсон паст мешавад, инсон гирифтори бемориҳои вирусӣ зуд мешавад, организмаш беқувват мешавад, беҳол, бемадор мешавад. Инчунин ҳаст ҳолатҳое ки вақте ки шахс новобаста аз оне ки витаминҳо истифода мебарад, бемориҳое вуҷуд доранд ки иммунитетро худашон паст мекунанд. Ба онҳо дохил мешавад вируси норасоии масунияти одам, агар бо забони дигар гӯем ВИЧ, ва инчунин як чанд намуд бемориҳои автоиммунӣ ки организм гумон мекунад ки иммунитет худаш ин як вирус аст ва муқобили он мубориза мебарад. яъне бемориҳои махсуси генетикӣ вуҷуд доранд ки ҳамон муҳофизатии организми моро вайрон мекунанд ва намегузорад ки организми мо бо ҳама гуна вирусҳо мубориза барад. чӣ сабаб мешавад ки иммунитети инсон паст мешавад? Якчанд сабабҳои паст шудани иммунитет вуҷуд дорад. якум, дар занҳои ҳомиладор худаш иммунитет паст мешавад, барои он ки организм аз ҷои дукас кор мекунад. ҳама қисмҳои муҳофизатии организм ба инкишоф ёфтани тифл машғул мешаванд. аз ҳамин сабаб иммунитети зани ҳомиладор пасттар мешавад. дар кӯдакон низ иммунитет метавонад ки тез паст шавад, барои он ки организм дар вақти инкишоф аст. кӯдакон бо ҳама вирусу инфексияҳо бисёртар алоқа доранд. аз ҳамин рӯ дар кӯдакон низ иммунитеташон мешавад ҳолатҳое ки тез паст шавад. инчунин чӣ хеле ки дар боло қайд карда будам, шахсоне ки гирифтори вируси норасоии масунияти одам ҳастанд ва инчунин гирифтори якчанд бемориҳои автоиммунӣ ки ҳастанд, дар онҳо низ иммунитет паст аст. сабаби дигари паст будани иммунитет ин тарзи ҳаёти солим набурдан аст. якум, ин бо варзиш машғул нашудан. шахсоне ки бо варзиш машғул мешаванд, системаи иммунии онҳо бениҳоят бақувват аст ва организм намегузорад ки ҳама гуна вирусу микробҳо ба организм ворид шаванд. аз ҳамин рӯ шахсоне ки мехоҳанд ки системаи иммунии бақувват дошта бошанд, бояд ки ба варзиш машғул шаванд. дуюм, ин истифода бурдани хӯрокҳои зарурӣ. яъне агар шахс хоҳад ки иммунитети бақувват дошта бошад, бояд аз меваю сабзавотҳо ҳарчи бисёртар истифода барад, чунки дар таркиби меваю сабзавотҳо миқдори зиёди моддаҳои зарурии витаминҳо мавҷуд мебошанд ки барои организмро бақувват кардан лозим аст. сабаби дигар ин фаслҳои сол. бале, фаслҳои сол низ барои иммунитет алоқамандии зиёде доранд. дар тирамоҳ ва зимистон иммунитети инсон паст мешавад, чунки дар ин фасли сол инсон бисёртар меваю сабзавотҳо истифода намебарад, витаминҳои заруриро истифода намебарад. аз ҳамин рӯ чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, ҳар як шахс бояд ҳарчи бисёртар меваю сабзавот истифода барад ва дар фасли тирамоҳ ва зимистон аз ба ҷои меваю сабзавот витаминҳои зарурӣ истифода барад. агар ки системаи иммунии инсон, яъне системаи муҳофизатии инсон, иммунитети инсон бақувват бошад, дар он ҳолате ки вирус ба организми инсон ворид шуд, шахс метавонад ки ҳамин бемориро бо сабукӣ гузаронад. яъне дар шахсоне ки иммунитеташон бақувват аст, ҳама гуна бемориҳо ва аз бин намегузарад. паст будани иммунитетро инчунин дар баъзе ҳолатҳо гиповитаминоз ё ин ки авитаминоз меноманд. маънояш он аст ки витаминҳои зарурӣ дар организми инсон кам аст ё ин ки умуман нест. иммунитетро чӣ тавр бақувват кардан мумкин аст? ду роҳи бақувват кардан ё ин ки баланд бардоштани иммунитет мавҷуд аст. якум, ин бо роҳи хӯроку гиёҳҳо, яъне бо истифодаи меваю сабзавотҳо ва ҳама гуна гиёҳҳои фоидаовар. дуюм, бо роҳи витаминҳо ва доруҳое ки иммунитетро бақувват мекунанд. аз хӯрокҳо бошад, барои баланд бардоштани иммунитет дар ҷои якум ин моҳӣ меистад. ҳама гуна намудҳои моҳӣ, чунки моҳӣ дар таркибаш миқдори зиёди витамин D дорад ва омега 3 дорад ва барои баланд бардоштани иммунитет ва нигоҳ доштани иммунитет бениҳоят зарур аст. дуюм, ҳама гуна меваю сабзавотҳо. ҳама гуна меваю сабзавотҳои тару тоза барои организм бениҳоят фоидаи зиёд доранд, чунки дар таркибашон витаминҳо, моддаҳои зарурӣ доранд ва иммунитетро баланд нигоҳ медоранд, организмро бақувват мекунанд. хусусан каду, сабзӣ, лаблабу, бодиринг, себ, малина, клубника. аз гиёҳҳо бошад ромашка, календула, имбир, решаи имбир, чеснок ва инчунин як намуд чой аст, иван-чай.
он низ организмро ба қувват мекунад, чунки дар таркибаш моддаҳои зарури дорад. мегузарем ба витаминҳо. Кадом витаминҳо организми инсонро ба қувват мекунанд, яъне иммунитетро баланд мебардоранд? Албатта дар ҷои аввал витамин D меистад. Витамин D3. Витамин D3 иммунитетро ба қувват мекунад, хатари остеопорозро кам мекунад, хатари гирифтор шудани саратони рӯдаҳо, инчунин гирифтори бемории дилу рагҳоро дар инсон кам мекунад. Аз ҳамин рӯ тавсия дода мешавад, ки ҳар як шахс бояд витамини D-ро навобаста аз фасли сол профилактическая доза бояд ки истифода барад. дуюм, витаминҳои гурӯҳи Б. Аллакай тасдиқ карда шудааст, ки витаминҳои гурӯҳи Б инчунин иммунитетро баланд мекунанд. шумо метавонед ҳамчун дориворӣ аз витаминҳои гурӯҳи Б истифода баред. Аз хӯроквориҳо бошад дар таркиби гӯшт, моҳӣ, шир, тухм ва донагиҳо витаминҳои гурӯҳи Б хело зиёд мебошанд. сеюм, витамини Е. аз сабаби оне ки витамини Е як хусусияти бениҳоят нағз дорад, ҳуҷайраҳоро сифаташонро нағз мекунад, корашонро дуруст мекунад ва пайдошавии ҳуҷайраҳои навро зиёд мекунад. аз ҳамин сабаб барои баланд кардани иммунитет низ фоида дорад, чунки ҳангоми истифодаи витамини Е таъсири дигар доруҳо, таъсири дигар витаминҳо нағзтар мешавад ба организм. инчунин ҳангоме ки кори ҳуҷайраҳо нағзтар шуд, сифати ҳуҷайраҳо нағзтар ки шуд, аз ҳамин сабаб метавонад ки кори организм низ беҳтар шавад ва иммунитет низ баланд шавад. витамин Е бисёртар дар таркиби донаҳо дида мешавад. дар таркиби донаи офтобпараст, яъне семечки, бодом, писта, чормағз, равғани растанӣ, инчунин дар таркиби моҳиҳо низ дида мешавад. чорум, ин витамин С, яъне аскорбиновая кислота. Аскорбиновая кислота низ иммунитетро ба қувват мекунад, девори рагҳоро ба қувват мекунад ва гардиши хунро беҳтар мекунад. витамин С, яъне аскорбиновая кислота, қариб ки дар тамоми меваю сабзавотҳо дида мешавад, хусусан дар таркиби лимон, апелсин, мандарин, киви, помидор, карам ва кабудиҳо. панҷум, витамин А. витамин А иммунитетро ба қувват мекунад. ҳуҷайраҳое ки барои баланд бардоштани иммунитет зарур ҳастанд, онҳоро зиёд мекунад, сифати онҳоро нағзтар мекунад. ҳама гуна вирусу инфексияҳое ки ба организм ворид мешавад, онҳоро нобуд месозад, бар зидди онҳо мубориза мебарад. витамин Аро ҳамчун доруворӣ шумо метавонед аз дорухонаҳо дарёфт кунед. инчунин витамин А бисёртар дар таркиби шир, тухм, ҷигар, райҳон, шалфей, сливочное масло ва моҳӣ вуҷуд дорад. ҳама гуна витаминҳое ки дар боло номбар карда шуда буд, шумо метавонед дар таркиби ҳама гуна меваю сабзавотҳо ва морепродукти дарёфт кунед. инчунин ҳама витаминҳои номбаршуда ба таври алоҳидагӣ дар дорухонаҳо фурӯхта мешавад. инчунин ҳаст ки ҳамаи ҳамин витаминҳо дар таркиби як намуд витамин, яъне комплексна низ вуҷуд доранд. комплекс витаминҳое ки барои занҳо зарур ҳастанд, ин кадомҳоянд? ба онҳо дохил мешавад фемибион, элевит, витрум, комплевит, дуавит для женщин, алфавит ва дигару дигарҳо. ҳаст баъзе витаминҳое ки барои ҳомиладорӣ ё ин ки барои тайёрии ҳомиладорӣ тавсия дода мешаванд, вале занҳо метавонанд ки агар ки норасоии витаминҳо дошта бошанд ва духтур онро тасдиқ карда бошад, аз ҳамон доруҳо низ, аз ҳамон витаминҳо низ истифода баранд. барои саломатии худашон бениҳоят фоида зиёд дорад. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. шумо аз кадом витаминҳо истифода мебаред? дар комментарияҳо фикрҳои худро баён созед. саломат бошед.